салом барои мардуми тоҷик ва тоҷикзабонҳо. Рӯзҳои охир мебинед ки аз номи ман ва аз суратҳои ман дар сайтҳои иҷтимоӣ бисёри шаҳрвандони Тоҷикистонро бо роҳи кӯмак кардани ятимҳо ё ин ки касе бемор аст барои он кӯмак кардан фиреб карда истоданд. хоҳиш ва илтимос ба ин дуруғи мошенникҳо қаллобҳо дода нашавед ва ба ҳеҷ нафар пул равон накунед ва ман ҳеҷ вақт дар сайтҳои иҷтимоӣ барои ҷамъ кардани пул ё ин ки дигар корҳо видео накардам ва талаб накардам. ва аз ин фурсат мошенникҳо истифода бурда истоданд ва мехоҳанд ки қадру шаъну шараф ва боварӣ ба мардумро нисбат ба ман камтар кунанд ва роҳҳои мошенникие ки барои овардан ба дигар давлатҳо, ба давлатҳои европоӣ ё давлатҳое ки абарқудрат ҳастанд, бо ҳамин роҳҳо фиреб кунанд. аммо дар асл боз мегӯем ки илтимос ба додаи мошенникҳо гирифтор нашавед, ба рекламаҳои онҳо гирифтор нашавед ва ба ягон нафар пул нагзаронед. ва шахсан ман то имрӯз аз касе пул талаб накардам ва пул нагирифтам ва ба ҳеҷ кас бовар накунед ва ҳар касе ки аз номи ман аз шумо пул талаб мекунад, илтимос пул надиҳед. ассалому алайкум аз Лондон. ин видео барои бехатари мардуми тоҷик аст ки то бо огоҳ бошанд ва бовар кунанд ки қаллобҳо аз номи ман ва аз суратҳои ман истифода бурда онҳоро фиреб мекунанд. агар дар ҳар группе ки диден барои онҳо хабардор кунед барои админашон ки то онҳоро ҳарчи зудтар блок кунанд. ташаккури зиёд. ассалому алайкум аз Лондон.